دوستان امشب دوای جانی محزونم کنید، بر سرم افسانه خوانید و افسونم. السلام علیکم و رحمت الله. کدام صاحب کانال بودم و چی پیش خودش لایک شما کانال کازان تجه. Sonday same like yaxshi bo'ladi. یک لایک زور از من فلان جان. Так, зинда боши раис, хуш омадӣ. Акай шукр, чӣ хел дӯстам? Саломатиё хуб? Кору боро хуб? Чӣ ҳол дорӣ акаҷон? Кору боракот хубай? Ҳама тенҷай? Пага илтимос фаромӯш нака акаҷон, яке кор равӣ даму купрука сохтмонша гӯем я ба навор партома, барое ки бачаҳо пурсидаеста буданд дар пахши мустақим канали ҳамун ҳунар ва табиат пурсидаеста буданд ки купрук чӣ хел шуд, соз кардесиян накардесиян, я навор гир парто бурад. Раҳмати кулон. Зинда бошӣ брат. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мардуми заҳматкаши ютуб, ва алайкум ассалом. Дурай ватан, хуш омадед. Так, саломат бошӣ. Акай шукрло, коракот чӣ хелай? Коракот хубай? Ҳама тарафа тенҷӣ? Шавқат Эвазов, салом ба ҳама дӯстон. Апашкаҳо бо лайк. Саломат бошӣ Шавқат Эвазов, зинда бошед. Хуш омадед. Қудо нафарое ки медонед, мешиноседшона, хутон клип доданашон гирен агар ҳамҷо бошен. Қадқади роҳи калон бачаҳо медаванд. Бачаҳо шоду хандон. Так, ҳамин чӣ хеле шеър буд? Ҳамин сифи якумида хондагием ҳамин шеъра ба фикрам. Қадқади роҳи калон мурғобиҳо медаванд гуфта. Бачаҳо шоду хандон будак ба фикрам. Мирмат дӯсти азиз, хуш омадӣ. Қадқади роҳи калон бачаҳо шоду хандон. Вай саршавиш тамоман дигар буд. Саршавӣ ҳамуна. Медаванд. Бачаҳаго медаванд, мурғовиҳо не. Мурғовиҳо каналда подписатсия мекунанд, бо мегирезангу. 8 нафар шуде. Хуш омадед дӯстои азиз. 8 нафар шуде. Зинда бошед. Рустам Абдуллоев, так, салом. 8 лайк созен. Ва алайкум салом. Хуш омадед Рустамҷон, хуш омадед. Так, Ҷаҳон ТВ, салом алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омадед дӯстои азиз. Так, сози брат, Тима Микс.
салом бародари азиз, хуш омадӣ. Тима микс сос, раҳмат. Саломатиё хубай, худат созӣ? Шавқат Ивазов, саломат бошӣ. Барои лайк зер кардан. Так, Мирмат Додар, хуш омадӣ. Так, Ҷаҳон ТВ, калид. Худо калид додан шонгир ки ман зайни тум комментариро мехонам аку. Так. Ха-ха-ха. Якай шукрло зинда бошӣ. Афай казан телефон ки бародари азиз ҳами дунёи ислом даре подписаться кунӣ. Акай шукрло силкаи канал тамом. Дӯстои азиз ҳаминҷо 7 нафарен. Ҳами 6 нафаре ҳами дунёи ислом дуроен дастгириш кунем бародари азиз. Ҳаматон якдигартон дастгирӣ кунен, силкаи каналотон монен. Апай казан телефон гирон места авқот Так, дальше мерем. Авқот мекадаи апай дурай ватан, зинда бошен. Авқотон бо лаззат биёй апа, саломат бошен. Так, дальше мерем. Хуш бошен, нависондаи Рустам Абдуллоев, хуш бошен, нависондаи зинда бошӣ бародари азиз. Так, да вақти мо медувидан Қутор медавидана. Ина Шавқат Ивазов зақскара омаде бачаи дискотека иҷотида. Зинда бошед, хуш омадед дӯстои азиз. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Як нафас 74, хуш омадед дӯстои азиз. Так, Раис Назаров, хуш омадед. Ҳама каса гуфтае. Так, Тима микс гуфтае ки мешава, шукри худо, шумо созен, хубен. Дӯстои азиз, Тима микс ҳамин маънаи ҳамин чия? Маънаи ҳамина ман да дӯстои азиз фаҳмон. ҳамин ҳар як навиштаҷот бояд маънаи хиша дошта боша. Некем ҳамин мисол номша мондагӣ, маънаи ҳамина медонӣ бародари азиз чияй? Маъноша ҳамина ман да фаҳмон дӯстои азиз. Мешава, шукри худо, шумо созен, хубен. Так, саломат бошен дӯстои азиз. Так, калидора те мегӯяд бача калид тешона. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу ҳамватанони азиз ва апаҷони ширино. Зинда бошӣ охун, хуш омадед. Ина дунёи ислом силкаи каналша монда дастгириш кунед. Иншоаллоҳ ки хуб ҳастен. Шукронаи Аллоҳ, ҳама тенҷа, ҳама 100% апа. Так, дур апай казана пурсидиян, апаҷон шуморо пурсидиясиян, охун мегӯяд иншоаллоҳ ки хуб ҳастен апаҷон. Так, дур айватан гуфтае ки апай казан соби мара бихон. Савоб шестовакара чӣ шуд ки нависондагия қидо хон дур айватана савоб шестоша. Очаи Рустамҷон, хуш омадӣ. Сози нағзӣ гуфтае казан тиже. Дунёи ислом мегӯяд ки микс это музика. Фаҳмом. Так, дальше мерем. Рустам Абдуллоев гуфтае ки хуш бошен апай казан нағз, раҳмат, шумо соз. Дальше мерем. Казан теже гуфтае ки як нафас хуш омадӣ додар. Так, як нафас кашидан гир ҷура хуш омадӣ. Дальше рафтан мегирем. Охун хуш омадед хоҳар. Так, дальше мерем. Я Нурбону теже. Апай Нурбону хуш омадед, зинда бошед. Нурбонуро дастгирӣ кунед дӯстои азиз. Ҷаҳон ТВ калид. Ҷаҳон ТВ-ро бардар ки қидо як калид диште. Так, дальше мерем. Дур айватан нависонда Нурбону обуна шудум гуфтае. Дальше мерем. Як нафас гуфтае ки хуш бошед апаҷон. Так, дальше дур айватан як нафас созӣ гуфтае шуморо дур айватан. Ҷаҳон ТВ бача метен калид ё не? Бародари азиз, килидо оли станоқати оли килид соз карестем ози чи килид метиянтона. Худо килид шонте аку одамое ки килид надоран килид шонте. Нафарое ки медони мешиносӣ килид доданги. Буроян дастгирӣ кунанд якдигаршона. Дальше мерем. Так, Ҷаҳон ТВ бача килид метиянӣ. Так, раҳмат дурай ватан ако. Так,
یا بسم الله گفته مرودلو بویف. زنده باشی مرودلو، خوش آمدی برادر عزیز. شکرانه الله. تحقیق تیز نویسنده دورای وطن گفته که شکرانه الله شما را هم سازن انشاءالله که یک نفس تک درش میرین. خوش باشین اکو، سلامت باشین. جهان تیوی کانال چیز کلید داشت است. درش میریم دنیای اسلام رو دستگیری کنین دوستای عزیز. جهان دودر خوش آمدید. تک درشی رستم عبدالله سازن اپای دورای وطن گفته است. تک آبونه شویده میگه که دنیای اسلام اسپاره خوش آمدی. تک درشی مینت دارم وطن. تک درشی رئیس. توی داریم قد شما که 13 نفر شدین. انا که کلوچ ماکو کلوچ تو جورا دامو کانال هسته. مرودلو دوستی عزیز شکرانه الله. ما هم خوبیم اپا جون. اپا جون اهل اویله فرزندو همگی خوبان. تک درشی کو دستگیری کنین ماهانی میشم. دستگیری کنین جهان تیوی رو برداره عزیز دستگیریتون میکنم. دنیا اسلام هم سلکه کانال مونده دستگیریش کنین دوستای عزیز. مرودلو دودار خوش اومدی گفته کزان تیجی. خوش باشین. اپا امبا نویسنده خوش باشین اپا. تک جهان تیوی دنیای اسلام شد مدبوشه. تک درشی رئیس راستی یگان معقولی دل نیفتیم. توی داریم چه خیلی معقولی دل با که خدا را شکر. ساز نغز شموها هم کسا سازن نغزن کسان تیزه گفته انشاءالله میشود. تک اسپاره 88 سلامت باشید زنده باشید. تک اسلام جدو اکای شکرالله دستگیری کن جهان تیوی را. تک رئیس ایولا گیرین رئیس ایولا گیرین نغزدارک میشه میگه. درشی میره اسپاره 88. تک من تیمه شما را نفهمیدم لیکن خیلی لوگیکش فهمیدم. درشی میریم اسپاره گفته چوا گفته اسپاره ماما تمام شد اسپاره ماما نیست. زنده باشید دوستی عزیز. درشی میریم یک نفس 74. ایقا آستا میخونی و توی داریم قد شما. من حال شکری خداوند میگم که حال شما کم ترک یکم بار با فکرم شاید من تست خونی ما دیده است باشه. من یه روز ریکورد کرده استم ولی من حالی تماما نمیخوندم کامنتاریو را. چشم نکنه که نمیتونم خونده کامنتاریوتون. زنده باشید دوستی عزیز. آستا میخونی برادر. نفس نکشیده بخون زود. نفس نکشیم میمریم. تیچو خیلی درش میریم. زنده باشید دوستای عزیز. 13 نفر خوش آمدین گفته قدا سبشنه تو را نمیخونم تماما تو بسیار مینویسونی. سهر یک چلی سهر یا چند نویستم جواب ندادین خالای اویشه. تک درشی آخو نویسنده که چی خیلی که امشب خدای اپا جانم سخت خرساندن. من در نظر دارین سخت خرساندم؟ کنشن خرساندم. من طولی چند روز یه هفته بگیم یه هفته زیادتر من پدر و مادر من ندیده بودم. قچان صحبت میکردم ندیده بودم. یه روز دیدم شونه کنشن خرساند میشی با. تک دلشی میریم. ای میخواندم من ای یولا خریدم. چی خریدی ای یولا؟
рости як то дидуму ҳоли казана нишон тиям кани чӣ мегӯд? Так охи кор дабудум. Так Муродулло дига натонистум ҷавоб дода. Так Охунҷон ҳо гуфта хандида казан теҷе. Так гапут маъқулу кани бинем. Так далши мерем. Ваҳ дунёи ислом малато гирифта омада сари кадомеро мекафонам. Далши мерем. Инҷа ҳама девона будая ягон одами саҳат набудая. Так ту нав худат хит кари Муродулло ки турам да ҳама қисми девонаҳоӣ. ту ҷура фаромӯш кардӣ ки ту худам да ҳаму кураи ҳаму девонаҳо алданак шудагӣ. хута фаромӯш кардӣ хутам да ҳамҷо қуш кардӣ ку. зинда боше дӯстои азиз. саломат боше. короче ютуб отказ роӣ кард умеоиша. як нафас чӣ ба ютуб отказ роӣ карад? Так охунд бале нависонда. далши мерем. раис 40,000 да 9,000 харидум. 40,000 9,000 харидум компютер. Так 9,000 да ку компютери аҷоибот мехаре. 9,000 да ҳами юла. ҳатто ҳами чӣ фаҳмонам тонам ман ина меёна ки инами компютер ман 4,000 рубле гирифтагим инами компютера. на Windows туш мепарам. Windows 10 задагим шу на ягом чи на обновид туш мекунам на ягом чи. худаш хичо обновид мекуна. ҳамаш туғрия короче ҳамаш 100%. фақат компютера кӯшиш кинен вақти киштанда айдирунаш кишенша. и хеле ай кнопкаш накишенша. ай кнопка меҷиқи мекишиша ку ам хеле накишенша ки баъд вақте гирён мекунӣ баъд загрузка хичо чӣ мекуна да гӯем айнав хичо обновид мекуна. соатҳо ждат мекунӣ хичо айнав обновид мекуна васстановид мекуна. фақат айдарунаш кишен ягон балош намезана дига. так что аюла ҳам 4,000 шам гирен беҳтарин ай. далши Муродулло бо сар кадӣ додарам инҷа да ҳама ай шумоҳо калон. так охун нависонда ки апаҷонам кор рафтестен. саломатитон чӣ хел нағз шуден? так ҳай далши мерем. пропускат мекунем ялинчаша. охунҷон бале гуфтааст. так далши 11,500 нархи асосиш 40-45 гуфтанд. ботай инма аюла харидум компютера. беҳтарина ман некем айми караоке да истифода мебурдани компютер дискаман буд. короче дагӯем да дискотека истифодаш мебурдан. ман 4,000 рубле да гирифтам. некем компютери нав неста. компютери айдаврои ба фикрам ҳаму айдаврои ленинай. некем компютери тенҷа любой хел мисол скоростуш хуб хушрӯ кор мекуна. тенҷ кор мекуна. ягон чиза заикат намекуна. хуб кор мекуна. медурои любой чи мековӣ. так хай хоби хуш ҳамада. саломат боши акай Шукрулло. дурай ватанем бумшен инҷа чӣ? Муродулло чо кард?
хафа накунӣ бо ягон каса ки пахтачинӣ роид кунӣ Муродулло. хафа накунӣ бо ягон апору бародаро ягон каса хафа накунӣ ки пахтачинӣ роид мекунӣ баъд чигития кара мегарди ҷура. Так шумо мара бале бале мекунед ягонта мехараму дар бало мемонам дия. Так компютера ҳамеқа вақти гирифтандон да пурсе ки агар дар кор истифода бурдагӣ бошанша хубай. ҳамеқатон мегӯм ки бозӣ кардагӣ набошанд. Бозӣ ҳами игра бозӣ кардагӣ бошанд, вай компютер нестай, вай хариданам дар кор нестай, бародари азиз. Так так хафа кардӣ мана дӯсти азиз. Ман ку намедонам мана хафа кардӣ. Муродулло медонам та ҳама садай мега. Ҳама сад ки боша Муродулло ҷурай пахтачинӣ тура баргардонан дар кора. Хай пахтачинӣ биё гаштаака. Так пуршона просто чӣ фаҳмонам та? Просто вақте ки компютери хариданӣ мешӣ, вопрос задават кун. Барои бозӣ кардан чӣ хелайгу, фаҳмидӣ? Барои мисол гудак бозӣ кардан чӣ хелайгу? Агар гӯва ки соз нестай, бозӣ карданда нашава ё ки бозӣ кардагӣ нестай гӯва, тогда другое дело. Агар гӯва ки тенҷай, значи бозӣ кардагиян, фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ? Просто ҳамин вопроса задават кун. Пурс ки барои бозӣ кардан чӣ хелай, мисол барои игра мешава, намешава? Агар игра бозӣ кардагӣ бошанд, таърифш мекунанд, фаҳмидӣ? Беҳад хвалитш мекунанд. Ай пахтачинӣ овардам ша. Так дальше мерем. Ваҳдат додар хуш омадӣ. Так дальше Ваҳдат хуш омадӣ, бародари азиз. Так дурай ватан гуфтаи сози хубӣ, саломатит фарзандо хубанд Ваҳдатӣ. Так Охун гуфтае ки апаҷон торти бамазза кардем. Так некем да торти баҳорӣ видеои навда. Торти баҳорӣ видеои навда. Так дидам. Так фаҳмо бародар. Так дальше мерем. 14 лайка биқаб апам удачи. Саломат бошӣ, хуш омаден. Так дальше мерем. Ваҳдат делавой. Ҳама каса созен иншаалло.
апай казан телефон мета хеле телефон места ақалан хуфтан ва бухонум. бале намоз беҳтарин ай ки намоз сонахони ба амеди лақлақе ки ман дар иҷа мекунам ба амеди лақлақи ман нашавед. дӯстои азиз, намоз сонахонем ба баъдан мебиёем мисол суҳбатҳомонро гӯш мекунем иншоалло. ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст. ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст. тавҳид бувад бо даву паймона намоз аст. бесаҷда ба даргоҳи худо раҳ натавон бурд. гар каъба равони дари он хона намоз аст. ин бори азимест ки бар кӯҳ гарон аст. ин бори азимест ки бар кӯҳ гарон аст. ин нур даруни дили ушоқ ниҳон аст. охир ту зи таъзими худои ту чӣ донӣ. як саҷдаи огоҳ баҳои ду ҷаҳон аст. зинда бошед дӯстои азиз. тагдал шим. хай беҳуда нагуфтан дӯстои азиз ки ҳамеша бош бо ёди худованд. ҳамеша бош бо ёди худованд. ҳамеша бош бо имону бо нанг. эҳе як нафас мега ки шоирам будай ку. як нафас таголи иншоалло пахши мустақим мекунед шумо. як нафас пахшои мустақимтон мерем иншоалло. агар пахшои мустақим дошта бошен ба фикрам шояд дорен шояд надорен ба хиёлум нестай. агар пахшои мустақим дошта бошен иншоалло кӯшиш мекунам ки иштирок кунам. ба баъдан мебинем шеърро. так Карол блогер чаботӣ ба пеш лайка биқав. Карол блогер ина бардора ай худи Германия як лақаймаи мегам омадак. хушомади дӯсти азиз. созаки тенҷаки хеле буд набуди дӯсти азиз. саломатиё хубай? кору боро хубай? ин дӯсти азиз канали худум неста. канали апаи казан тежаю некем пахшои мустақими ами апара пеш мебарем. зинда боши дӯсти азиз. саломат боши. кору боро чӣ хелай? ҳама тарафа созем. шеф ҳаму рӯзномата рӯӣ ку якта 5 монумта гап нестай. ваҳдат делавой гап нест. каналма дидагӣ бародари азиз наворое ки мегузорам ҳама наворода баҳогузорӣ кардан гир ҳамун рӯзномаи ман ҳамиҷа дар бародари азиз. некем ӯ гӯем рафтору кирдоре гӯем рафтору гуфтору кирдори хубе мекунем дӯстои азиз. баҳои мора аллоҳ худаш метия. баҳои аҷруша аллоҳ худаш метия бародари азиз. ҳеҷ вақт ноумед набошен. ами суҳбати хуб кари сухани хуб гуфтӣ. як аз раҳматат мегуфтаги сай бародари азиз. зинда бошен. саломат бошен. чаподӣ ба пеш ина дӯстои деринаи мана мешиносанд ки ман дар ҳамин карантин вақте ки сар шуд ман кроми чапотӣ ягон чӣ намехӯрдум. моҳи рамазон буд. медонам фақат чапотӣ мехӯрдум пахши мустақим мекардам. дигар ҳам чапотӣ ба пеш мегам. далши ҳамин ма иқа навиштам ту нахондӣ ман хафа шудум. як нафас саломат бошен. иншоалло мехонем. иншоалло кӯшиш мекунем ки хонем. так Карол раҳмат барои лайк. так далши мерем. Карол да клите ваҳдат делавой бутерброд нестай. калбаса тамом шуд ки ваҳдат делавой. дӯсти азиз калбаса тамом шуд дига бутерброд нестай. ҳозир ҷура тухта гузаштем. тухбинон карда хӯрдестем. инам хеле ай тухӯре кадом рӯз чӯҷа мебурем. так мешавад соз раҳмат. чо кади худуд сози сагмаӣ. шукронаи аллоҳ меша гаштем дӯсти азиз. саломат бошӣ. саломат бошӣ.
دوستای عزیز 9 نفر همینجا 9 نفر برادرای عزیز ولی با کم میشین زیاد نمیشین برای همین یک دعای خیر تیم همتون ده و بعدا صحبت دوام تیم بسم الله الرحمن الرحیم خداوند کریم برادرای عزیز همه اکتون ده عمره که دراز تونتیا و رزق فراز تونتیا اقبال نیک تونتیا اهل توفیق تون کنه اهل مؤمن تون کنه هر جا سفر میکنین برادرای عزیز خداوند سفر سفید تونتیا سفر بی خطر تونتیا چی آرزو و هوس نیک در دلتون دارین و همه آرزو و هوس نیکتون خداوند رسونتون و همه آرزو و هوس های نیکتون جمعه عمل پوشه نفرایی که بی فرزند هستند خداوند کریم صاحب فرزند صالح صالحه سالم نصیبشون داری نفرایی که بیمار هستند خداوند کریم بیماریشون شفای کامل عاجل عطا فرمایید نفرایی که طلب علم میکنن با اونا موفقیت ها خوانیم بربری ها خوانیم تا یک کادر آینده دولت و ملت شان به دولت ملت خدمت کنند خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی که تو قادرترین قادرانی در نگهبانی نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن که هر وقت تو خواهی این جماعت را شفاعت کن ای فتاح بخشنده بکشا تو دلی بنده تا بنده مسلمان شود خواننده قرآن شود نفرهایی که بیزن هستند خداوند کریم صاحب زن صالحه گردونشون نفرهایی که بی شوهر هستند صاحب شوهر صالح گردونشون نفرایی که نزدیکاشون از دست دادگی هستند خداوند کریم گذشتگیشون رحمت و مغفرت گردانی و جاشون جنت الفردوس گردانی و گروهشون پرنور گردانی و روحشون از ما شاد گردانی اللهم اغفر لی ولوالدي وللأستاذ والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب دعوات ورافع درجات ومنزل برکات و قاضی الحاجات برحمتك یا ارحم الراحمین. سلامت باشه دوستای غریب، سلامت باشه برادرای تاجیک، برادرای ازبک، برادرای مؤمن مسلمان. большой за то, что зашли. Спасибо большое. Так, 1 миллион бор. Амин, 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 амин. سلامت باشین، سلامت باشین. الله از شما نیز راضی باشد. برادر سلامت باشین دوستای عزیز. سلامت باشین. هماشه خان شف چیره خانم رحمت همه برای بیزنها رام دعا کردی گاب نیست. آمین. سگمه زنده باشی. من هر یک پخش مستقیم ده هر یک پخش مستقیم ده حق بیزنها دعا میکنم. بسیار ترگی ده حق اینمی حاکم جان اینمی فرخوری انمین دل ما گرفتگی همی صغیره که بسیار ترگی ده حق اینمی صغیره بسیار دعا میکنم که همین صغیره تیسرک زن یا صاحب زنی صالحه شوه. یک سال در یوتیوب همین صغیره را میشناسم هیچ کی یک زن یا مرد یک گفتن بیچاره نکم نمیوه. آخه این صغیره هیچ کنه نمیگیره. من هم میگم همین صغیره هیچ کنه نمیگیره با میبیه با زن میکن نمیگیره تا هیچ که صغیره نمیگیره تا هیچ که. زنده باشی. انا مهمونی خارجی اومد. کی بوده مهمونی خارجی؟ ده نفر خوش اومده برادرای عزیز. تاک خوش اومده دوستای عزیز.
این سغره را بینن چی نیزنده مرده میگیره خایسین گلت کلوشتین برات گاب نیسته بازدار از کلیشتین بتین خوش آمدین نبی خوش آمدی دوستی عزیز شرابی تلخ نمی نوشم شرابی تلخ نمی نوشم فقط مستانه می گردم لباسی کهنه می پوشم فقط مردانه می گردم так زنده باشه دوستای عزیز بوجا آرام باش سلامت باشی برات با زندوران دعا نمیتی شف زندورا دا دعای چه دعای دادون برادر عزیز دعای خوب دادون کو نفرایی که بی فرزند هستن صاحب فرزندی صالح و صالحه و سالم نصیب شون دورا گفتم کو برادر عزیز так шумо канали шахсии худро доред бародар як нафас канали шахсии худи ман ҳунар ва табиат ҳастай названиш ҳунар ва табиат ҳозир инам ҷа менависонам дӯсти азиз мебинед канали ман чия так чӣ и канал дурои ман ака як дастгирӣ кунен бародарои азиз ҳами набии бародармона чӣ кунен дастгирӣ кунен дӯстои азиз силкаи каналта мондан ки набиҷон дастгирит мекунан иншоалло дастгирит мекунан иншоалло ин ҳами канали ҳунар ва табиати манай нафаре ки сиди як нафас эй шинохтумта дар эфирои рустами бакриддин меомадӣ ҳамун ҳастӣ ҳо ҳамун одамон эфирои рустами бакриддинда мерафтум шеър менависондуму ҳамун рустами бакриддина механдондуму ҳамун инсон манам ман ҳамун дӯсти беҳтарини конкурскуном бародари азиз агар донӣ ман дӯсти беҳтарини ҳамин конкурскуном так неке мана шум мебинанд дӯст ҷонуму неке мана шум мебинанд так силкаи канал мамонун бовар ка ҳами силкамонӣ хаста шудагиему хай биё ҳами худкарди ҳами силкаи канал ма мемонум иншоалло ҳами раст сухан кардем мемонум силкаи канала копировать ман апа силкаи каналамонду апа гуфтесам апа мешин ака мешин бародар мешин зинда бошен ба ҳар ҳол саломат бошен ба фикрам ака мешин так дальше мерем мошаалло хоҳар гуфта так дальше ту чӣ конкурс мекунӣ так ту чӣ конкурс мекунӣ так чӣ конкурс мекунам ман шодӣ болора бухон гапи асақоли чихели болора бухон гапи асақоли рафтестай бо мегӯй тура ҳеҷ кас намегирад туя саркари уже хонама боло ба боло тамошо меравем чорбоғи боло тамошо меравем ина сарш карем ҳокимҷон дарши админ шудам ба зангулаш қатӣ саломат бошен
саломат бошен. раҳмати калон. набиҷон комментария монен, агар ман нашуда бошам то ман шуморо дастгирӣ мекунам. хай биёзи каниша наби ба филм канал нашуд ман хта медонам канихта охун айхандар шудаку ман обуна шудам. ҳоли баъди эфир тамошо мекунам ҳунарото. гап нест. саломат бошен, саломат бошен. ҳамин саломатӣ боша, кор кардаеса бошем. ҳар рӯз ҳамин ҳунарома, ҳар рӯз ҳамин я ним соати корима, як соати корима ба навор гирифта партофтан мегирем. дӯстои азиз, ай хел агар мисол вариант набоша, кор надошта бошум, дига маҷбурам пахши мустақим кунем, дар бораи ягон мавзӯъ суҳбат кунем, тамом. худо бухон гапи навиштагима ки додарам хурсанд шава. бест ози нанавишта ягонта то ман равм хонум навиштагиама. ҳокимҷон додар зиқ наша, ҳоли хонаи қудо асақолӣ мерам ба қайсингӯша. эҳе тӯй дорем гӯ сар шудуже тамом. ака и сағира дигар роҳ наёфт, через мекуна. медона ки ман прамой розӣ намешум. через рафт сағира донои а. зинда боше. так чӣ ҳунар дорӣ бародар? чӣ ҳунар дорум? плинтус зада метонам, гипсокарбон зада метонам, электрикӣ карда метонам, сантехник. так бо чӣ? сиашка рехта метонам, тёпли пол ва диной карда метонам, электричнишам карда метонам. бо чӣ? кладкашам карда метонам, бетон рехта метонам, армирovat карда метонам, свака карда метонам. короче ҳамин навораи русо мегӯянд ки ҳамин устора нагире ки ягон чӣ намехарантона. мегӯям барои чӣ? мега они всё починят, ягон чӣ намехарам, як чизе харидакта, короче даг мегире, созиш мекуна. барои ҳамин устора нагире ки ягон чӣ нав намехарантона, починит кардан мегирам. гӯям духтаву чика мекунан, короче ки навша нахаранд. барои ҳамин устора бо нагине ки чизе нав дар танатон намебинед. дальше апай казан мега ки ҳокимҷон зиқ нашав, худам мерам ба қайсингулут шодира асақолӣ гуфтаниямд ки сағирача айра назан. ин сағираби ман сағирара якум хеле доноша нам якум бор дидесам. ҳамин морию фуш намегӯянд сағира. фушфуш накай буромадеста. болоро бухо. зинда бошед дӯстои азиз. так карол блогер салом алайкум. карол блогер хондесам. так голос карантеҷе бахшиши зиёд, узри зиёд. ман англисида камтар хеле короче чапанаму хушрӯ хонда наметонам. узри зиёд. голос қуръон будай номи каналаш. хушомадӣ. так салом алайкум аз мардуми тикток ба мардуми ютуб. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. ба фикр садои форамай ҳамин инсон. садои форам хушомадӣ. так ман уже мардуми тикток гуфтӣ, ҳамин логикаи гуфтагита саҳар фаҳмида будум. ҳамин гапа ай худат суҳбат карда будум қатӣ. ба фикрам садои форами. ай маънавиёт мегум бародар. так забони адабиёта хуб будум. ҳунари бош
معنویات معنی منطقش میگن چی میگن اگه من همیشه نفهمیدم زبان ادبیات دا خوبم یگام شعر مثال ای پیش خودم قافیه بندی کرده میتونم شعر نوشته میتونم کار قافیه بندیش خوب کردم میتونم فقط امو یدین سینی یک مینوس دارم هم جای ویرگل نقطه و چیشه ای پیش خودم میمونم نمیدونم توغری میمونم نمیمونم تمام короче дальше образование медбрата образование дорум медбрат короче хай чӣ фаҳмонам тона ина бо хушрӯ мефаҳмам то бо ҳунарои коса шушта метонам тавақ шушта метонам авқот карда метонам бо дӯстои азиз ҷога ҷамъ карда метонам ҷога пафта метонам бо чӣ фаҳмонам тона ҳамаи кор ягон коре нест дар ми зиндагӣ ки натонам бародарои азиз ол мега ба мурданӣ зан гирифтӣ ҳамаи корро метонӣ зинда бошед дӯстои азиз хандаам дорӯз ки инсонро табобат мекунад зинда бошед ирӯз хурсандум кардин вопросҳои задоват кардагитонда хурсандум кард дӯстои азиз беишам хурсанд будам бо бениҳоят хурсанд шудам эҳе ман калон будам бугӯ шеф ман калон не занкалон ман айзанам калонум конечно айзанам калонум ман 4 сол айзанам калонум брат так бухоноли шодӣ болора бо ҳами сагара ман чанд борам боло ба болора хондум гӯш накардиара насиб иншоаллоҳ ҳапаи казан ахир ягом малоика омин мега қатъи ҳами акаи шодӣ боҷа мешамба иншоаллоҳ якум бор гапи хуб нависондай ҳами сағира якум бор гапи хуб нависондай не ки ман иншоаллоҳ гуфтам ҳами аллоҳ розӣ боша агар якум бор сағира гапи хуб нависондӣ маладес респект так эҳе ман так далши ҳами ай янгамон натарси хубай усунуш не ҳама 100% якдигарфаҳмӣ ҳастай зиндагии хубай соҳиби 3 фарзандам алҳамдулиллоҳ худоро шукр мекунам ҳама 100% ягом ҷангу ҷанҷолу заданаку мушкутаку хеле ягом чи нест ҳама 100% фақат ҳар як одам ақли худша дора фикри худша дора зиндагии худша дора мисол феъли рафтори худша дора ҳами хислатона хуб кунен оиладор шуден зиндагӣ ҳами сарпаст бошен чӣ хел фаҳмонам тона сарпаст бошену хеле ҳами як инсоне бошен ки ҳақораткунаки хеле фасод набошен ҳамаш тинҷ меша ҳами ҳақораткунаки фасодӣ ки кардӣ баъд қатъи зани ҷанг мешӣ баъд ҷанҷол бас ҳами забон хуб боша дунё гулистон мешавад худованд дар умру ҷони шумо баракот ман дурӯғ намегӯм бастагием чапотишам бастагием нуншам бастагием так самбусашам бастагием хамир карда метонам манто пухта метонам самбуса карда метонам хай чӣ гумтонам бо дӯстои азиз оли гумтона ки мошин так шомаде шармиш нестай чӣ қай метонем ҳунара омӯзем ҳунарманд ҳар куҷо ҳаст хор намешад ба пули кисаи номард зор намешавад бародари ҳамин ҳунара ёд гирен ҳеҷ вақт ҳамин муҳтоҷи як номарде ки бизнесмена ё пул ҳеҷ вақт ба анам хеле
номардо муҳтоҷ намешин, бародари азиз. не безор нашудам, ҳокимҷон, ама 100%. наметарсӣ, просто ҳурмат мекунӣ ба фикрам. саломат бошед, хуш омадин. нури дида то дишар, дӯстои азиз. Так, бародармон гуфтаа ки наметарсӣ, просто ҳурмат мекунӣ ба фикрам. ҳурмат одам якум бояд худша ҳурмат кунад. вақте ки худша ки ҳурмат ки кард, ягон кас айвай намеранҷа, ягон касам намеранҷона. аллакай уже ҳама тенҷа, ҳама хуба, ҳама ништияга. вақте ки худша ҳурмат ки накард, ҳама айвай меранҷа. дар уҷа аллакай вай агар шери нарам боша, худша шери нар гираву, худша шери нотарсам гираву, забони ҳарому фасод доштагӣ боша, ягон кас гӯем, ягон кас чӣ накуна, хеле чӣ хефаҳмонам тона, ба гуфте ки ҳурмату эҳтиром мекунаву метарсонаву ҷангу ҷанҷол мекунав, ӯ шеринарӣ неста, бародари азиз. шеринарӣ ҳамине ки ягон каса намеранҷонаву, забони хуб дораву, суханои хуб гап мезана, бародари азизу, як каса мисол намеранҷона. мегӯянд ки сухан оҳиста гӯ чизе ки гӯӣ, вагарна оқибат рӯи ба рӯи. суханро аз дарозӣ дор кӯтоҳ, ки аз бисёр гуфтан кам шавад роҳ. сухандонон сухан бо парда гӯянд, ба рӯи ҳамдигар волида гӯянд. агар сухани мисол чирам боша, мисол хубам мисол гӯӣ, волида агар ҳамн сухандонам бошӣ, айқафои якдигарат намегию. сухандонон сухан бо парда гӯянд, ба рӯи ҳамдигар волида гӯянд. айхи айқафои дӯстут мисол неш намезанию, ба рӯи ҳамдигар волида мегӣ, хуб мегӣ. мисол хатогӣ доштагӣ боша, дар рӯш мисол ҳамн хатогиша мегӣ, айқафош мисол ғайбату чиш намекунӣ, дар рӯш мисол конкрет намегӣ. тамом, дига ҳама тенҷ мешавад ояндаш. сухан бисёр дону андаке гӯй, якеро сад магӯй, садро яке гӯй. дӯсти ҷониро ба ман душман накун. эй худоҷон, дӯсти ҷониро ба ман душман макун. ҳоли ғамгини маро бар нокасон равшан макун. садои форам омад. хуш омадӣ дӯсти азиз. як апа доштум соз боша. ту як апа не, чанд апа дошти дӯсти азиз? ҳама 100%. сухан бисёр дону андаке гӯй, ҷе нависонда хондем. так, апаи казан номи гармай чӣ? нони гармай чӣ? так, хеле тез менависонанд. ҳа фаҳмо беҳтарин иштиҳои таом. ҳоли шодӣ бо ягон гап мега мара хайрият. болора нахондам. сағира болора камтаракша хондум, давомша нахондум. бо чӣ нагуфтум?
дӯстои азиз, ҳозир барои модар як шеър ҳаминҷа менависонам дар пахши мустақим. хонен дӯстои азиз. Просто ҳамин ҳозир придумати хидмат. Так. ин навиштагии ман нарафт-ку зиёд навиштам, ҳозир аз сар менависам дӯстои азиз. Навиштагии ман нарафт. азиз, ҳама каса хуш омаден. Азиз,
бале, бале худо. زنده باشید دوستای عزیز، خوش آمدین. من شماро дидестам 7 нафар чӣ ба намешиносен. Хуш омадӣ. Садои форанро чӣ ба кулиш надоден? 9 нафар шундай. Хуш омадед дӯстои азиз. Беҳтарин шеър. Так якуманги шеърм нависондагӣ дӯстои азиз нависондум. Вай калони баъд буд рафт.
обратно чишкара натонистум, вале скриниш кардагим, кӯтоҳш мекунам, мерасонам як мангиш, дигар қофия буд. Они баъд буд рафт, обратно чишкара натонистум, вале скриниш кардагим, кӯтоҳш мекунам, мерасонам як мангиш, дигар қофия буд. Ин дигар қофия. Тебе ҳамадон хуш омадед дӯсти азиз. Хисравҷон, сози тинҷӣ, саломатит хубай? дар Самара соли 2010 дар посёлкаи Курумоч будам. Аз аэропорт ягон 25 километр дур будам. Так, фаҳмо. Раис падари ман ҳаме ҷои кориш ҳаме пеш кор мекард, ҳам Самарада кор мекард. Али Парусадау бисёр ҷода кор карагиам. Пеш вақто, солҳои пеш, вақте ки Союз буд, гӯем дар чӣ кор, дар ҳамин Краснодар кор мекард. Баъде ки Союз барҳам хӯрд, баъд чӣ рафт? Баъд дига чӣ рафт? Тольятти, ҳамун Самара. Туй дорем, 19 миллион лайк мондаин ку. Саломат бошед. Так, дальше мерем. Салом ба ҳама. Ва алайкум салом. Лола Манилови Закат, хуш омадин. Лайкам мондам. Саломат бошин. Так, мешава. Раҳмат бародар. хуб ҳастен иншоалло. Шукронаи Алло хубам. Так, раҳмат абашка. Так, дальше. Охун акаи раис бо ҳамин ҷоҳи. Так, дальше. дар ғарибӣ умру мисли боду рафту пир шудам. дар ғарибӣ умру мисли боду рафту пир шудам. дар хаёли зиндагӣ будам, вале дилгир шудам. фикр кардам шаҳри мардумро тамошо меравам. фикр кардам шаҳри мардумро тамошо меравам. Лек дар ин ҷангалу беша чӯ дар занҷир шудам. Эй ҷавониям бубахшоям, туро кардам хазон. Эй ҷавониям бубахшоям, туро кардам хазон. бо умеди зиндагиву луқмаи нонӣ шудам. ҳайфи умри навҷавонӣ бехабар аз мо гузашт. ҳайфи умри навҷавонӣ бехабар аз мо гузашт. бехабар аз модару ёру бародарҳо гузашт. бовар кун, ман намедонам куҷо ҷои истироҳатае. 2 сол меша ҳеҷ мекунам даруни ҷангалам. дӯсти азиз, шукронаи Аллоҳ кун, шукронаи Аллоҳ кун. меҳнати ҳалолу покизата карди, шукронаи Аллоҳ кун. ҳеҷ вақт ношукрӣ накун. ҳами баъземон камтараги хеле як феъли хеле ношукриро дорем. шукр кун. ҳами шукрона кунед ба доду нодои Худо. ирӯз бекори, фарду ба кор мешӣ. Фақат шукрона кун, ҳамаш дига ченҷ меша. ҳамаш дига ченҷ меша. Садои форам дӯсти азиз. ҳами фақат шукрона кун дӯсти азиз, ҳамаш ченҷ меша. ҳами бисёр ғам мехӯрӣ, ҳами ғаму дард ку тура фарбе мекара. ҳами сар қитит гап задам, дам кари сағрача. барои ҳамин шукронаи Аллоҳро кун ҳама вақт. фаҳмидӣ? Шукронаи Аллоҳро кун. хафа нашавӣ бо. ту феъли манро медонӣ. беҳтарина, ҳама 100% мешавад.
جنگل تماشا کنه. همه خیلی عمر انسان میره و بردار عزیز خبر نمیشه. بردار عزیز باور کنید همی هر یک ساعتی هر یک دقیقه و ثانیه و گویم میگذره بردار عزیز. این ای عمر ما رفته است. نه که بعضی ما خصلت بد داریم، سخنای بد میگیم و سخنای بد مینویسیم و کارهای بد در شامل ما حرامخوری و فریبگری نیرنگری در مشغولیم. این یگام گرم فایده به ما نمیبیاره بردار عزیز. نکیم سخنی خوبگوی بردار عزیز فایدهش در این جای اجرش الله میتیه بردار عزیز. اجرش از الله مهربان دینین بردار عزیز. شما وقتی حرکت میکنین کوشش میکنین یک کسی میگین در حق ما دعا کن، نکیم دعا میکنن در حق تون، نکیم انشاءالله حرکت کنین. این یک حرکت شما که یک نفر گفتن که در حق ما دعا کن، دعای خیر کن برادر عزیز، این یک حرکت از طرف شما میشه برادر عزیز. این یک حرکت میشه که جویای ریسک میشه برادر عزیز. یک کسی کار میپرسین، یک کسی مثال یا چی میپرسین، یک پیشروی کردنی میشین، یک توصیه میپرسین. این نیست برادر عزیز. این نشان دهنده این نیست که شما ایون نفر یگان چی طلب کرده سین و رنگ طلبنده گوییم پیش اون نفر آمده این چی کرده سی برادر عزیز. نه این نیست برادر عزیز. خوش باشین اپا جون یازنا با خدا جونی گپا گفتی. جونی گپا دا کجا گفته یازنا؟ تاک بله خی نغز مونین. سلامت باشه دوستای عزیز. 6 نفر پخش مستقیم ده. خداوند نگهبانتون باشه دوستای عزیز، دوستای بهترین. سلامت باشه. والله قسم بردار عزیز همی باشه. والله قسم بردار عزیز همی این شما گمان نکنه که شما در اینجا لایک گذاری میکنین من رحمت کلام میگم تونه و من شما را فلان و بسمدون میگم شما را تعریف میکنم برادر عزیز. والله قسم همی خطون میگم که همی دو پخش مستقیم من میکنم در کانال کازان تیجه، در کانال هنر و طبیعت. برادر عزیز لایک اختیاری من شما را زورا نمیکنم. همی لایک در دست شما در کلاویاتور تلفن شما برادر عزیز شما لایک گذارین. با چی مقصد؟ مثال اگر صحبت خوب رفته باشه، صحبت دوستانه رفته باشه لایک گذاری کنین. لایک گذاری شما مثال امو ریتینگمو کانال گویم بلند میکنه، لینت دا بالا رفتن میگیره، برادر اومدن میگیرن اگر صحبت خوب باشه. بازی برادر عزیز یک چی گپ میزنم تو نه. بازی من اگر همینجا دا یک کس حقارت داشنم کنم، یگان بلند روی کنم او یا خیل برادر عزیز اگر چیرم باشه دغلم باشه بیا میگه پگم یا خیل همه حسنی کرک میگم کو برادر عزیز عذر زیاد همیگه پا گفتم یا خیل همه خیلی هستن همیگه پا خسته میگن همه خیلی اولاتاشون در پیش دستشون در پیش دهنشون و دستشون گویم خسته میبرن سخن میگن. نه که مو حرامزاده و بعد همه لایک گذاری کرده میخیزن ریتینگ همون ویدیو بلند میکنن و بعد گوش میکنن که مادری فلانی رو فلان کرسته، گوش میکنن که فلانی رو فلان کرسته، فلانی رو بهمدون کرسته. انا اونا دا شما شاهد همین هستن که اونا دا لایک گذاری میکنن. ان نفری که در جامعه یگام بدی را نمیخواد، در جامعه یگام کوشش میکنه که مثلا یگام فایده بیاره، کوشش میکنه که جامعه سالم باشه، کوشش میکنن که یک هنری خودشون نشون دهن. این مانند اپامون کازان تیجه مانند دیگه کدبونهای زیبا کوشش میکنن که هنری خودشون نشون دهن. همین یک خیل نورسا دخترها مثال اویدادار میشن، یک پخت و پز نمیتونن، بسیاریشون هم یک کار گیری خونه نمیتونن، زنده جدا همین روی فعل رفتارشون میشه، همین روی کارهای خونه را نمیتونستگیشون میشه برادر عزیز. یا که درست میگم اینه پیشروی که مثال شما هنری خودتون مثال پیشکش میکنین، یک کس یک
пухтана ёд мегирад. ранги ман бори ин мисол як рӯз ош кардам, аҳамият надодам, нигоҳ накардам. ами намако ду намуд мисол кришка доран ҳуй мекунӣ, мисол намаки оша медозӣ. ман ами аҳамият надодам, мисол шум ба гапзанӣ кришкаи аму чира ҳуй кардам, аму калониша ҳуй кардам, по пархам намака дар ош рехтам, кароши ош шакаро шуд, кароши ами хеле шӯре омад ки ҳодисоти олам. 3-4 рӯз ош хӯрдам, дар дуруни шакар дохта хӯрдам, бардорои азиз. бовар кунеда, дар дуруни ош шакар рехтам, ба хӯрдум ки аму ош ҳайф исроф ҳавае напартофтум, некем ба ҳар ҳол ғарибӣ даем, некем шакаро карда гузашт рафт, ништияк шуд. апаҷонум коро чӣ хелай? ҳичи беҳбудӣ ҳаст? Так. ёд бигирин, азоб намекашем. бале, беҳтарин е бардорои азиз. барои ҳамин бачаҳо шерои нари безан, зан гирифтагӣ набошен. ҳамин пухтупаза ёд гирен бардорои азиз. вақте ки оиладор шуден, зани солиҳа гирифтагию, ҳамин як пухтупаза наметавона ягон кори зиндагиро наметавона бардорои азиз. таи лағату шаътада намоншаву ёд душте нишон уште ки як кор гири хонатона ёд гира, зани солиҳа гирифти, шукронаи аллоҳро куну, тарбияш кун. вай хони аҳли оила шонда буд, биён хони падару модар шонда буд, вай ӯ эркагии вай айбан мера бардорои азиз. дар таи дастати ки омад, ту гир тарбияш кун бардорои азизу, пухтупаза ёд душте худуд. очаш ёд надошт, ту тарбия ку. аиҷа баъд второи половинкаи тай гӯем. второи половинкаи тай, аиҷа баъд дар ихтиёри тай, дар таҳти назорати тай, ту метавонӣ вая таълиму тарбиятаю дар хона, дар оилашон гӯем таълиму тарбияи хуб надошт, ту метавонӣ вая таълиму тарбияи хуб диҳӣ. дигаш ҳамаш беҳтарин мешавад. таи лағату шаъта намонем, ёдтиен бо мегӯм дӯстои азиз. ин ягон ҷои занкалонию ҳамҷо шӯхӣ кардан нависондан, некем ҳаматон бо медонем бардорои азиз, ягон ҷои занкалониро надорад. яке мабодое худоя рӯз накард, оилат ина ҳомила шуд, мисол вазбин шуд, ё ки ягон беморе шуд, хӯрок пухта наметавона, мисол ягон кори хонаро карда наметавона. ба кӣ мехеза мекунад? мехези лағатча пӯш мекунӣ ки хеле касалӣ ба ҳамо аҳвол. агар як хел оқи падараш ҳам хеле мекуна, касале дар таи шаъта мемона, бо болои ҳам хел лағатча пӯш мекуна, касалам боша, бечори занаки тоҷик бо шердилай мехеза, бо ба ҳамо аҳволуш мехеза, бо ҳамо мардак бо авқот мекуна. некем камтари хеле мардаки номус дора, камтараки хеле ақлша хуб кор мефармонаву, мехеза, мисол таи шаъта намемонаву, мисол ай дастат мебиёя, хез мисол худат куни, хеле не ки баъд гирифтум шуд, гуфта ту хонадами ғулом овардагӣ нести бардори азиз. шумо ина фикр накунед ки шумо як ғуломи ҳалқа баргӯш овардагӣ, ин хеле нестаи зиндагӣ бардори азиз. ё ки бардори азиз нодуруст мегӯм, ягон суханам нодуруст боша, гӯ ки бародар нодуруст мегӣ. так, ман ҳаминҷа будам, намозхонӣ манам так дальши. зан агар намурад садои форам қапи ягон гандашда мехӯрӣ ку, агар чирам шава ахтат мекуна сағира. фаҳмидӣ? қапи ягон гандашда мехӯрӣ. так, дарши мерем. зинда бошед дӯстои азиз. инҷа ҳамадон чизе нависонам, суханиам бардора хонем. ба табар не ба кедман бузан, чобуқуш кун ки бехушда алаф набуроя. шумо сағиро девона шудагиен. шӯхӣ мекунед.
тенҷай 100% дӯстои азиз зинда бошед. ё аллоҳи меҳрубон. Так авҳоло безеб апа саҳар 17 буромадаги аллахонум чуба апаи дилия сахар 17 буромадаги аллахонум апаи шаҳло хуш омадӣ, зинда бошӣ. апаи шаҳло хуш омадӣ. қудо сози тенҷи саломатит хубай, кору боракот хубай, зиндагиё хубай. Так казанҷон созӣ ина шери нар омад. Мегӯянд ку шери нар омад ба майдон, мода ҳам бошад нар аст. Ина шери нарӣ мегӯянд. Шери нар омадагиай. худо саломат бошӣ. ҳар яки ҳаминора дастгирӣ кардагӣ. ман ами гӯем дастгирӣ ами якума амина блогерӣ сар кардагимон айхиди дидагим дастгирии калона, дастгирии беҳтарина ай тарафи блогеро. апаи шаҳло айхиди дидагим саломат бошӣ. ҳама тарафа мардуми мисол блогерои нава ҳама тарафа фаҳмондагӣ. зинда бошӣ апаҷон. кору боракот чӣ хелай, фарзандакот чӣ хелай, шавҳарат чӣ хелай, созай тинҷай, ҳама тарафа тинҷӣ. ҳозир Юсуфа хоб кунам, так меоям казан. бале хай думода ами чиз динамики телефона бехи гӯши думод бар. ман думода я алагум хоуш бара. ҳо Шамсулло созӣ зинда бошӣ қудо. ман қурбони сару пои ту мешам модари ман. ман қурбони сару пои ту мешам модари ман. фидои қалби зебои ту мешам модари ман. хеле хонданда зеб надорам. хеле мехониша тамоман зеб надорам. пеш мехондум гитара қати чӣ хеле зур будан замзама мекардам. хеле мехониша озод мехониша тамоман хеле маънеша соз намефаҳмя. садои форам садои форам гап зан. апаи шаҳло казам теҷе кани гап зане. не апаи мара назанед. Ки мезана апата? шери нари тоҷик. ин устоди ҳамаи мо мебошад. Так садои форам гитара дига ҷурат да дастам намегирам. гитара дига ҷурат да дастам намегирам. ихе наменавозам, намехонам. барое ки буд мавриде ки мисол ман да чӣ карам, ман худам суоле додум. буд мавриде ки ами хел аму вақте ки суола додум ҷавобша гирифтум. баъд аму буд мавриде ки аму суоле дода будум ҷавобша гирифтум. ҳаму гуфтагӣ ҳаму устод
пеши рум омад, ҳақиқат дошта ки айнамоз мана боз дошт. Мисол ҳамо дутор қитъиями навохтаеса будум замзама кара гӯем ёд гирифтаеса будум айму ютуб гӯем ҳамо гӯем нотоша ёд гирифтаеса будум як чиғот нигоҳ кардам, як намоза қазо кардам. Гуфтагӣ ҳамо устод пеши рум омад, дига гитарра дар ҳамо шифонери соҳиби хона мондум. ҳамуҷо даст мана расондум, дига дар ҳамуҷо эстодагия дар ҳамо гилинҷике ки будум, ҳамо ҷое ки гитарра менавохтум, ҳамуҷо ҷумидагӣ неста, дар ҳамуҷо эстодагия. ҳамо шеъра скриншот ки шеъри нависондагира скриншот ки садои форам шеъри болода нависондум скриншот ки дар ман партоша дар тикток ё ки худу тони хон парто ҳамо шеъре ки хондум оли иншоалло мехонум. ма қурбони саропои ту мешам модари ман, фидои қалби зебои ту мешам модари ман. агар як шаб зи ман пайғом надорӣ, агар як шаб зи ман пайғом надорӣ, ту шаб ором надорӣ, фидои қалби зебои ту мешам модари ман. ма қурбони саропои ту мешам модари ман. ма қурбони саропои ту мешам модари ман, фидои қалби зебои ту мешам модари ман. маро ҳар рӯз надеҳ ту нози бисёр, ки ман нестам сазовор. маро ҳар рӯз надеҳ ту нози бисёр, ки ман нестам сазовор. фидои қалби зебои ту мешам модари ман. ма қурбони ду чашмони ту мешам модари ман. зинда бошед модарои азиз, саломат бошед. Так чӣ ба механден? Кӣ хандидай? Дар иҷа ҳеч ка нахандидай. Гиря дора намебиниша? мегӯянд ку агар дарде кунад ҷонам фақат модар месӯзад. агар дарде кунад ҷонам фақат модар месӯзад. агар хоре халад поям фақат модар месӯзад. назанен хурд будем бовар кинен ягон ҷономе задем. назанен хурд будем бовар кинен ягон ҷономе задем. воё чаҷон мегуфтам ҳами меша ҳами ягон ҷомона мезанем мешавад мавриде ки ҳами суханҳоро мегем. воё чаҷон мегем, воё чаҷон мегем. як ҷомо мисол зана лат хире мисол дард кина, як ҷомо мисол зана лат хире мисол дард кина. воё чаҷон если чё я воё чаҷон если чё қаноти мо ҳастӣ раҳмати Алло бошӣ. так хуш бошед ҷонакои хола. зинда бошед холаи азиза. азиза холаи азиза мазиза. хай мазизаш чӣ буд ки бомонди? апай азиза холаи азиза зинда бошӣ. азиза мазза будай, ман мазиза хондам. узри зиёд бисёр узри зиёд. азиза мазза. саломат бошин холаи азиз. кто подпишет взаимность? Подпишемся, конечно.
зиндагӣ мегӯянд ки зиндагӣ беорзу ширин набуд. Зиндагиро орзу ширин намуд. Шудориям даврай, конечно, даврай, бародари азиз, бовар кунед, ҳар хелам набоша, ҳар хелам набоша. Агар модарерам боша ку дуғу пӯписа кунаву ҷанг кунаву зад, ҳатто мисол суханои дағалам гӯвата ку серавно модар Ҳалимаи дили модар мисол як гӯем ғазабирам меша, мисол як мезана мекӯвата суханои бад мегӯятаву некем дили модар Ҳалимаи бо дилиш месӯза, бо нигоҳ кун, бо ҳам мезаната ку, мезана химчакуд мекуна, шалоқшабуд мекуна, тараф мера гиря мекуна ки ман чӯ ҳамин фарзандро задам. ҳайрон мешӣ худат ки ҳамин ман дидаги ҳамин модароеро ки мисол фарзандша мезана, бо як тараф мера бо гиря мекуна ки чида ман сахт мезанаша, ягон ҷош мисол кабуд меша, нофармон меша, бо некем бо мера гиря мекуна ки чида ман ҳамин фарзандро задам, бо ним нагашта бо силат мекуна, нагашта бо силат мекуна, бо суханои хуб мегӯяд, бо оғӯшуда мегирад бардори азизу. Некем ҳамеша қадри модара донистан дар кор, бардори азиз, қадри модара донистан дар кор. ҳамеша дар ҳаққи модар дуогӯ бошед, бардори азиз. Чӣ хислате дора надора модаротон, бардори азиз, ҳурмату эҳтиром кунед, ҳамеша ба ҳурмату эҳтироми модаро бошед, бардори азиз. Дига ҳамаш сад мешавад. Як шеър мехондум, ба фикрам барои ҳамин модарову ҳамин ба хиёлам аст, гитара қати мехондум. Кадом шеър буд? Замзама карда мехондум. Баъд ҳам барои ҳамин нафарои ҳамин зандорда буд. Ҳамин шеърра ба садои фораам казан тезӣ. Ҳамин як шеърра ман пастияне мехондум. Ҳам пахшои мустақим ба хиёлтон неста гитара қати мехондум шояд. азиз, пахши мустақима қатъ мекунем ядам пас. охунҷон Аллоҳи меҳрабон гардона. Амин амин. Беҳтарин дуо карден. Худо саломат бошен.
дӯстои азиз, аллоҳи меҳрабон нигаҳбонтон боша. ҳамеша дуогӯ бошед бародарои азиз, дар ҳаққи бародарои муъмини мусалмон, дар ҳаққи гузаштагиҳо, дар ҳаққи Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам салавотҳо фиристен, раҳмат бифиристен бародарои азиз. аллоҳ ҳамааш хуб меша. дар ҳаққи моҳорам дуогӯ бошед бародарои азиз. дар ҳар як намозу дар ҳар як суханое ки пеши забон мебиёрен, аллоҳрам ёд кунед бародарои азиз. ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бо имону бонанд бародарои азиз. аллоҳ нигаҳбони ҳаматон боша. барои занг ба айби зан маранҷон модарат роҳо. ана ҳамин ҳамина оли ба гӯш мекунед худохоҳа. аллоҳ нигаҳбонатон. бозам мегӯм ки ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо ёди худованд, ҳамеша бош бо имону бонанг. нангу номустонро бародарои азиз напартоен. нангу номус боша, имони мустаҳкам. аллоҳ нигаҳбонтон. аллоҳ нигаҳбонтон.